Боз як бор дигар салом ба ҳамаи обуначиҳои канали Ҳафтранг. Мана мо комментариҳои шуморо хон содем. Бисёр дархостҳо, бисёр. Ҳамаша имкон қадар хонда метим якта якта. Дар он ҷо нависиянд, ки як суруд аз Ахмадзоҳир шавад. Хай, мо аз ин роҳ саал дуртару, лекин хонда метиҳем, чунки ваъда додем, ваъда вафо карандакор. Мо либоиша хонда метиҳем гуфта калонгари кара мондем, мебахштону пешакӣ. Хай, камбудиш ба пешакӣ узур, чунки вай мухлисони Ахмадзоҳир уже гӯшашон бу дигар хел мешунавад. Хай, хонда метиҳем, марҳамат. Ай подишаҳи хубон, дод аз ғами танҳоӣ, дил бе ту ба ҷон омад, вақт аст, ки ту бозоӣ. Ай дарди ту андармон, дар бештари нокомӣ, ай дарди ту андармон, дар бештари нокомӣ, бар ёди ту амонест, дар гӯшаи танҳоӣ, дар гӯшаи танҳоӣ. Ай подшаҳи хубон, дорад шаби танҳоӣ, дил бе ту ба ҷон омад, вақт аст, ки ту бозоӣ. Ай подшаҳи хубон.